салом алейкум ва ҳама бародарон. Имрӯз алейкум. ҳамин бародари мо омад чӣ гапи гуфтанияй дар ҳамиҷа ана баъд ака чӣ гуфтаниш дар хостанша ба ҳавас омад дар ҳамиҷа илтимос кард ки бародари биомая сухан гӯем дар канали Парто. мо рости гап дар канал муроҷиат кардем ки касе чӣ сухане дора видео куна Партоя ин худаш омаст ки биё ма видео кунам. Салому алейкум бародаро. Ами як каналай кавда аймои сентябр ҳам педаше ягон бора мо одан рафтаем нарафта хабараш надиям е пат биақли чит нахо карта хтан чи ба карта узана кахча намонди чи ба узана кахча нафти бра хула карта амонат банка ям тоҷик содирот банка дига банко аст бра карта ко ё ман номроша партам да карта да чако пул партия карта Сбербанк хитам мекунӣ а парти беномус сумора мегирӣ да кисаи худат мезанӣ ага мурда надора худо наметарсӣ ту ага чӣ ҷавоб медӣ ин ҷавоб бачаҳои ғариб пул мепартиян яхеш гуфти япо зимин мекана яхеш чам мекана чи назобоқа сума меован ай барои худо хайр мекунан ту пад мегӣ дар шоти Сбербанки худ мепартои мегирӣ сума кайф сафо ка мегардӣ ага пад мурда надорӣ худое накуна ҳам касо ба сар ту бияи воқеа ба сар як чӣ мекунад миоя барои ин қа бародар ай худо бутаси хеле беақлӣ наку гуфти япо бурай чи хулашка бахшиш бурса бикунӣ агар кор каданӣ бошӣ бирам картаи хича туғрӣ ку бачако пулуш партия узанак бояд гудак шапиласа кунана бача ҷая шер нара мумкин ки да карта 10-20 сум партия барои хел проблему ту нахоҳам тарӣ кунӣ инсоф надорӣ ту ай худо наметарсӣ а бача гумушки хеле наку так ҷои Тоҷикистоне вообще биёед ҳам номро мамонам қатима чахчак ма либои стрека да қатӣ мебирам қатит гап мезанам раст ки ага ки хе гапзан бошита а бача номус ка худо бутарс чикор мекунӣ вақти блогер шуди блогерира шарманда мекунӣ ҷара блогери аст я гуфти япо қадр қимат дора ҳурмати иззат дора бахша ҳама амора баъд гуфти япо рушна я тин мекунӣ ҳама амора гуфти япо чӣ мекунӣ я қадр мекунӣ боварӣ одамо мебурӣ одамо меоян бояд муроҷиат кунем ягон мисол камчина ёрдамаша ягон бародару хизматон накуна баъд меоян ге гумушки у блогери хеле хеле картаи хича Сбербанк шамина сума наята сума да кисаи хиш медан амтари одаморо беқадр мекунӣ наки хеле аваш чи ба дига миллато да хеле неса фақат дами чи ютуби мо фақат проблемаи тоҷикоа ҳа бача бас кунен ами коротно ма 10 борам таъкид кардам ки накунен аввал ку мекунен конкрет кунен надорем ки куни ки надори кадан ку инари кун надори кунта да сари шохи гов накаш грубиян шавага ке бо надорона шохи гов абача нахотам хели кунем хе путат кунем ёбани жизнь та ҳаёт надори ту зиндагӣ надори фикр намекунӣ мардум чӣ кор мекунад чӣ кор намекунад я мисол як чишмае мо мерам мисол ай барои худо мегум мепартам $5 аз шотиш парти $5 меги худ кайф сафо ка мегарди мера худа сар либос меки туга меки мегарди ҳакимай ка чӣ кор кам ай ютуб кор кам рутасион нака ютуб кор намекунӣ ту фақат айнахи фанду фреб кор мекунӣ фанду фреб нака у суми ҳаром русо як поговорка аст чужие деньги счастье не принесет агар мано шафоин ҳамин гапи ма басе воқеъ пано да худо дамони худо бошем. салому алейкум бародарои тоҷик бародарои мусулмон бародарои аҳли ислом ба ҳама салом. ма як чиза ҳамҷа гуфтанем ки ма дар ютуб як чиза тамошо кардам як бародари тоҷик мега дар арабистон кор кеса мега таъриф кеса бисёр арабистон ихела ухела кору бор садаеса яки ма оз ҳам ютуба тамошо кардам як занаки тоҷик ғалом дар арабистон кор кеса жалват кеса ки ихела ухела якина давлати мусулмония мега моро фан кана овардан хели кан охели кардан мега овардан мега кор ки мега ваъдамон додан ки хел битонед тамошо кунед амро мебинед яки ҳам гап зад буака гуфтам а бача давлати мусулмонӣ боша хели боша сад шукри худо ки мо давлати гуфти япо христиано даем ки шукронаи худо меган хели хеле ха шукри худо азоб дар либои ҷо аст дар мулки худ Тоҷикистон азоб аст не ки омести гап мезанем бародар ки мегӯ арабистони хеле хуб пеш мошинаи фасон мерам мегӯ ма шофёр ака худ шофёри водители машина мекунӣ мисол чӣ мекунӣ як одаморо хеле мекунӣ алала мекунӣ гуфти ҳам гапҳо мехезан мераванд гуфти гапҳо уҷа мераванд дар чӯру биёбон мемонанд
саксояшон аша бо темболки ҳам мусулмонои хумонад бисёрш кама дар кама ки хелки дилшон месухтаги ё гуфтем ҳам гапо ки ҳармат иззат кунем ба қадри тоҷик браса ё ба қадри мусулмон браса як шигронаи худо Россия чи хеле боша набоша бародармо дар Россияем кор мекунем амине ки гуфти гапои хеле ки худат ки бовар ка Арабистона гап зади ки гуфти хеле як ман намедонам рост дига ман танқид намекунам чи намекунам як хеле рӯзона ка ман дидим гап зестай ҳама бинем тамошо мекунем нолиши гирия кесай ӯ мардакш гап зестай ман нафаҳмидам шумо чӣ хеле кора уҷаш чӣ хеле лекин намедонам хай Германия Америка уҷоша ман намедонам яда бародар ага гап мезанад хеле лекин меган қонуное ки дар Амрико сахттар меган нисбат қонунои дигар давлатҳо меган сахттар лекин хай барои мо тоҷико шигронаи худо шигронаи сардор гуфти гапо сарвари миллат президент ҷаноби олӣ лекин тенҷия шигронаи худо намием озод Россия да хай документ мекунӣ патент мекунӣ сум месупурӣ чӣ кор мекунӣ намекунӣ хай ҳуҷҷат дорӣ мегардӣ ҳуҷҷат надорӣ мисол гаштан наметавонӣ хай аки дунё ҳамия бародаро дунё ҳамия чӣ кор мекунӣ дига хай аки замин сахт меган замин сахта осмон баланда меган хай насиби қисмат тақдир ҳамия хай гуфти або муҳоҷири ё чи ғарбӣ хай местанои шикоят мекунад ҳабача дар Тоҷикистони худ мисол мо ки хиттай мисол мерай мисол иш проблема дар ҳама ҷо проблема аст бекамбудӣ дунё нестай дунёи бекамбудӣ нестай барои ҳамқа бародаро хеле таъриф накунен одаморо хеле алов намонен хеле яхеш мекан иҷаб ё ва бародар дига дар чи гавда ки Южни Корея яч таъриф мекунад бияни хеле сада ва тагаш гап мезанам яке меган на ки хеле азоба ё хеле кор бор мисол қиниш майла кор нестай хинакай мисол хайс вазият безебай кор бор кинай хеле хай чхело жавад мекунад як сар шигри худо хай Россия ничем ки шигронаи худо хай аки коп кесим хай аки Россия вали хеле на хай бад паступен ба хеле ши мисол бад ами одамо мисол чишна не ки хай аки ки медонам американиёз меган қин шида мисол ё дигар давлатҳои ҳам чишем уже иностранцора мигрантҳо рафтан мисол аису давлатҳо рафтан мисол ҳамҷодан ҳамаҷо дар қин шидиста қини бахом да ҳама рӯи дунё аст нест ё давлате ки беқинию бечи зиндагиш боша и гапҳо ҳамаш афсонае ба фикри мо паноҳи ҳамат ба худо дар амони Аллоҳ бошена худоҳофиз дар паноҳи худо агар ягон гап пастӣ буланд боша бародаро бахшиш пешак мепурсам ки илтимос мекунам ҳақората дашном накунем илтимос мекунам ки ҳақората дашном накунем аз худо битарсем ки мо бародар мо ҳамчун бародар фақат шумо гап зестем мисол бо як нашак бо ҳақората гапу гапча бисёр шавад ане бародаро ҳама аз худо битарсад худоро мисол бидонем бишносем бародар бояд ҳақората дашном накунем яке ҳамон гапи хато гуфташам ҳама пешакӣ бахшиш калом узр мепурсам аз шумо дар амони худо худоҳофиз худо нигоҳонтон боша. салому алейкум ба ҳама мухлисони канали YouTube. имрӯз мо як хона ва як асбобе барои хамиршӯӣ дорем пешкаши шумо мекунем ва шумо ҳар он чизе ки хоҳед ки дар савдо монед ё ки хоҳед ки пайдо кунед ё ин ки шумо шахсан паспорт ё ки ягон чизро гум кардаед марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. салому алейкум бародарон, як паспорт гум шудааст, маълумот дошта бошед, марҳамат мукофот дода мешавад. салому алейкум бародарон, як паспорт гум шудааст, маълумот дошта бошед, марҳамат мукофот дода мешавад. салому алейкум бародарон, як паспорт гум шудааст, маълумот дошта бошед, марҳамат мукофот дода мешавад.
салом алейкум бародарон, як паспорт гум шудааст, маълумот дошта бошед, марҳамат мукофот дода мешаванд.